салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайру шодӣ бошад. духтаракон навори имрӯза ҳаст, бозам анами намудои коифа сон омадай. материалошон аҷоиб бод хушрӯ, мени хеле почошон кушода шалвараю метражни доранд. метражушон духтаро хушрӯ часпондагӣ нам мекунад, дамоши кам кушӯи ягон чи намешавад. ина ранги сиё дорад, писташки сабзи талхабарг, хаки кабути электрик. размира духтаро 48 то 54, нархиш духтаро 180 сомонӣ. нархи донашай обтон гирем бо арзон мекунем. доставка дорем духтаро ҳам ба шаҳри Россия, ҳам дохили Тоҷикистонда. капшон доранд духтарако, бани хели манжет доранд. пуштушон ҳам хел прамӯе. ба дароза кан духтаро, қадушон калта нестай. каси харидорай марҳамат WhatsApp дар экран. занҳо ва модарони азиз, ҳамаи шуморо барои кор кардан дар ширкати Atomi даъват мекунем. хеле осонаи кор дар ин ширкат, яъне ки шумо дар як сол 2 маротиба ҳамагӣ харид мекунед, тамом. балои шумо намесӯзад. званияҳое ки мегиред, аз званияҳо намеафтед. шумо фақат анамин командатона мустаҳкам мекунед ва аз ҳисоби ҳамин маошҳои нағз мегиред. ширкати Atomi дорои сертификати халал мебошад, яъне ҳамин маҳсулоташ анамин хел сертификати халал доранд. метавонед бо аз интернет даромада хонед, пирсед аз анами дар бораи ҳамин маҳсулотҳо беҳад ваёшон хуб аст, сифатҳои хубанд. ширкати Atomi зиёда аз 27 давлати ҷаҳон кати ҳамкорӣ мекунад ва аз моҳи январ дар Тоҷикистон низ офисош бояд кушода шава. аз ин рӯ дер накарда нависед дар рақамҳои дар рӯи экран буда, корро ба пуррагӣ шумода мефаҳмонанд, осона тез пеш меравем. духтарако бо ини намудое ки омадагиай, размира 46 то 50. духтаро ина рангош ҳамаш дар навор маълумай. материалошон хушрӯ бо ҳамбуки тоза. духтаро нархиш 180 сомонӣ. нархи донашай обтон гирем ба чи арзон мекунем. почошон кушода дидем сангзадагӣ хушрӯак.